أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از گراماتیک زبان عربی، از علم صرف، از کتاب صرف میر 4 درس گرفتیم و بنده حالا میخواهم درس 5 را از این کتاب صرف میر به سمع شما برادران و خواهران و خواهشمندان آموزش زبان عربی پیشنهاد بگردانم. پس درس امروزه ما و شما از اینجا شروع می شود که صاحب کتاب می گوید که فصلون. از اینجا درس امروزه ما و شما درس 5 شروع می شود. پیش از اونه که این درس را شروع بکنم، اولا می خواهم به سمع شما برسانم که درس امروزه ما و شما اصلا وابسته به علم نحو است. غالبا سخنانی که در اینجا میگوید غالبش وابسته به علم نحو می باشد، اما صاحب کتاب صرف میر در اینجا این سخنها را جا کرده است. فعل ماضی را میارد و یک مسئله دیگر است، تجزیه و ترکیب. تجزیه یعنی جدا کردن. این را ببین که این اصلش چی است و این 3 حرف چی است و این چی است و این 3 حرف چی است و این حرفش چی است و این حرفش چی است. ببینید مثلا نصارو، این واو حرف چی است و در آخر الف چی نام دارد. انا همین رو میگویند تجزیه، یعنی پاره پاره کردن، پاره پاره کرده فهمیدن این. یا مثلا از فعل مضارع بگیرین، ینصرون، یا حرف چی است، تجزیه همین است. یا را جدا میکنی، نون و صاد و ر را جدا میکنی و واو را جدا میکنی و نون را جدا میکنی. پس میشود 4 قسم، یا نون و صاد و ر و واو و نون. ببینید 4 قسم. پس یک تا یک تا بیان میکنیم یا چی است، نون و صاد و ر این اصل کلمه چی است و برای چی است، و واو این چی است و نون چی هست. ان همین را بیان کردنش را در علم نحو، اصلا این وابسته به علم نحو است، یا همچنین در علم صرف تجزیه میگویند. تجزیه پاره پاره کردنی هر یک همین چیزهایی که میبینید، فهمیدنش که اصلش چی است و این برای چی درآمد و این برای چی است، انا همین را تجزیه میگوید. پس صاحب کتاب امروز برای ما و شما همین تجزیه را میکند، همین تجزیه را بیان میکند یک تا به یک تا. حالا میبینیم که چی میگوید. ببینید صاحب کتاب میگوید که فصلون، فصل جدید، فصل نو از کتاب صرف میر. این فصل درباره فعل یفعل صحبت میکند. فعل یفعل، فعل یفعل باب چند است؟ باب یکم، باب نصر ینصر. اکنون این فعل یفعل باب یک را برای چی در اینجا آورد؟ به خاطر آنه که میگه از صحیح. فعل یفعل از صحیح. از صحیح را معنیش چی است؟ معنیش که ما گفتیم کلمه به 7 قسم تقسیم می شود از دیدگاه حرفش. صحیح است و مثال است و مضاعف، لفیف و ناقص و محموز و اجوف. انا همون را که یک تا یک تا میارد. بسیار دقت بتید که و این مسئله بسیار مسئله مهم است. یعنی باب یکم از صحیح، حال مضاعف مان یک جانب، اجوف، ناقص، لفیف، اینها را یک جانب بمون، فقط صحیح را میگیریم. دقت بتید. بعد میبینیم از باب یکم، از باب دوم میآید، از باب صحیح از چند باب میآید، از 6 باب ثلاثی مجرد از چند بابش صحیح میآید. مثلا از مضاعف از چند باب مضاعف میآید، در درس های آینده میگیریم. یا ناقص، ناقص از چند باب میآید، از 6 باب ثلاثی مجرد. انا همین موضوع است صحبت میکند این صاحب کتاب حالا و در درس های آینده. ببین اکنون میگه فصلون فعل یفعل از صحیح، یعنی از همون قسم های افغانه، از قسم صحیحش از باب یکم می آمده است. مانند چی؟ مانند النصر. نصر یعنی یاردم کردن. این گفتیم چی است؟ مصدر است. چطور که در بدون گرفته بودیم که عرب از هر یک مصدر 12 چیز اشتقاق میکند. از این حساب مصدر آورد که النصر، یعنی که یاری کردن و یاردم کردن. خچه میگوید که یاری کردن. ماضی وی میگوید 14 مثال بود. ماضیش 14 تا، چطور که شما میبینید که این رو بنده نوشته کردم. 6 غایب رو بود. ببینید این 3 تا و این 3 تا، این 6 تا برای غایب است. 6 تا بالا برای چی است؟ برای غایب است. 3 از آن مذکر را بود. 3 تا این بالاش، اگه از این 6 تا 3 تا بالاش برای که؟ برای مذکر. اینو در بدون به تفصیل بیان کردگی بودیم. اون 3 تا نصر، نصرا، نصرو. دیدید؟ نصر، نصرا، نصرو. این 3 تا برای کی است؟ برای مرد است. یعنی که نصر یاردم کرد وای مرد در زمان گذشته، نصر یاردم کردن وای ها دو مرد در زمان گذشته، نصرو یاردم کردن وای ها مردها در زمان گذشته. خب و 3 از آن مؤنث را بود. اکنون این 6 تا را گفتیم، 3 تاش برای مذکر است، 3 تاش برای کی است؟ برای مؤنث، برای زن. اون 3 تا برای مؤنث چه؟ نصرت، نصرتا، نصرنا. نصرت یعنی یاری کرد، یاردم کرد وای زن در زمان گذشته. نصرت ها یاردم کردن وای ها دو زن در زمان گذشته. نصر نه یاردم کردن وای ها زن ها در زمان گذشته. اکنون 6 تا غایب با آخر رسید. میگوید که و 6 مخاطب را بود. ببینید اکنون این 6 تا برای کی است؟ برای مخاطب است. مخاطب کسی که در پیشت است، کسی را که شما یا تو گفته گپ میزنیم، انا همین انسان برای ما چی میشود؟ برای ما مخاطب میشود. 3 از آن مذکر را بود. اکنون 6 تا مخاطب، این 3 تاش برای که؟ برای مذکر. یعنی نصر تا یاردم کردی تو مرد. انا تو میگیم، انا میره چی میگن؟ مخاطب. تو مرد. نصرتما یاردم کردید شما دو مرد. انا شما معنیش چیه؟ مخاطب. نصرتم یاردم کردید شما همه مردها. دیدید؟ اکنون 6 تا برای کی بوده است؟ برای مخاطب، برای مخاطب مذکر. و 3 از آن مؤنث را بود. اکنون 3 تا دیگر باز برای که؟ برای مؤنث است. یعنی 3 تا مخاطب برای مؤنث. نصرتی یاردم کردی تو یک زن. همین تو معنیش چیه؟ مخاطب. نصرتما یاردم کردید شما دو زن. همین شما معنیش مخاطب. پس اینها برای مخاطب مؤنث بوده، زنانه. نصرتون یاردم کردید شما همه زنها. این هم همچنین برای مخاطبات، یعنی که زنهایی که در پیشمون هستند. و 2 از آن حکایت نفس متکلم را بود. ببینید 3 تا 3 تا 6 تا و این 3 تا و 3 تا 6 12 تا و گفتیم همگی 14 تا است و این 2 تا دیگه قد چند میشود؟ 14 تا. اکنون 2 تا دیگهش میگه برای کی؟ و 2 از آن حکایت نفس متکلم را بود. 2 تا میگه برای حکایت نفس متکلم و متکلم مع الغیر است. ببینید میگوید که نصرتو نصرنا، چون نصرتو نصرنا. نصرتو یاری کردم من، متکلم هستم، گپ زننده. یاری کردم من، یک مرد یا یک زن، یعنی مردم نصرتو میگوید، زنم نصرتو میگوید. نصرنا یاردم کردیم ما، همه مردان و یا همه زنان. اکنون فعل ماضی چیکار کرد؟ به آخر رسید. اکنون از باب یکم فعل ماضی را 14 صیغه اش رو گرفتیم. میگذریم در فعل مضارع. فعل مضارع را دقت بدهید. میگوید که و مستقبل را نیز یا مستقبل را نیز 14 مثال بود. فعل مستقبل هم همچنین فعل مضارع هم میگه 14 تا مثال است، 14 تا وزن است، 14 تا صیغه است، 14 تا بنا هست. همه اینا معناش چیه؟ یک چیز است. چطوری که در سوی گذشته گفته بودیم. پس 14 تا است. ببینید 6 تا و 6 تا 12 تا و این دو تا چند میشود؟ 14 تا فعل مضارع. اینا در بدون به تفصیل گفتگی بدیم اینها را، اما باز تکرار میشود. چنان که در ماضی دانسته شد، چنان که در ماضی دانسته شد، میگه صاحب کتاب معنیش چی است؟ معنیش همین است که این 6 تا برای غایب است، 3 تاش برای مذکر، 3 تاش برای مؤنث و این 6 تا بعدینش برای مخاطب است، 3 تا بالایینش برای مذکر است، مردها، و 3 تاش برای مؤنث است و این 2 تا برای کی است؟ برای متکلم، متکلم مع الغیر. انا همین چیزا و چنان که در ماضی دانسته شد معنیش همین است، یعنی تقسیمش که همین را 12 تا 6 تا با 3 تا 3 تا و این 6 تا با 3 تا 3 تا و این 2 تا و تقسیم شه. چطوری که میگه در ماضی بیان کردیم، در مضارع میگه همون طور است. خب اکنون بیان میکنن، میگه ینصرو ینصران ینصرون. ёрдам мекунад вай мард дар замони оянда, янсурон ёрдам мекунанд вайҳо ду мард дар замони оянда, янсуруна ёрдам мекунанд вайҳо ҳамаи мардҳо дар замони оянда. Ин се та барои музаккар. Мегзарем дар муаннас. Тансуру ёрдам мекунад вай зан дар замони оянда, тансурон ёрдам мекунанд вайҳо ду зан дар замони оянда, янсурна ёрдам мекунанд вайҳо занҳо дар замони оянда. Ин се та барои ғоиби ки буд? Занҳо, муаннас. Ва мегзарем дар шаш таи мухотаб. Се таш барои мард аст, барои музаккар аст. Тансуру ёрдам мекунед ту мард дар замони оянда, тансурон ёрдам мекунед шумо ду мард дар замони оянда, тансуруна ёрдам мекунед шумо ҳамаи мардон дар замони оянда. Ин се та барои музаккар. Ва се таи муаннаси мухотаб, тансурина ёрдам мекунед ту як зан дар замони оянда, тансурони ёрдам мекунед шумо ду зан дар замони оянда, тансурна ёрдам мекунед шумо ҳамаи занҳо дар замони оянда. Ин шаш таи мухотабам ба охир расид. Акнун мутакаллим ва мутакаллим малғайр, ансуру ёрдам мекунам ман, нансуру ёрдам мекунем мо. Дидед? Ана ин 14 сиғаи феъли чи аст? Феъли мустақбал, замони оянда. Акнун соҳиби китоб дар инҷа ҳамин чиза навиштагӣ аст: янсуру, янсурони, янсуруна, тансуру, тансурони, янсурна, тансуру, тансурони, тансуруна, тансурина, тансурони, тансурна, ансуру, нансуру. 14 сиға. Феъли модии боби яга 14 сиғаша баён кард, феъли мудории боби яга ҳамчунин 14 сиғаша баён кард. Акнун чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ва дигар абвоби панҷгона ҳам бар ин қиёс бувад. Диққат додед? Акнун боби якро баён кард. Мега боби панҷгона. Панҷгона яъне чӣ? Яъне панҷ боби боқӣ монда аз шаш боби сулоси муҷаррад. Охи шаш боби сулоси муҷаррада ҳоло як ташро гирифтем, чанд таш монд? Панҷ таш. Мега ҳам панҷ таи боқӣ мондаш мега бар ҳамин қиёс бувад. Бар ҳамин қиёс бувад яъне ки 14 та мозӣ дорад, 14 та мозӣ, 6 таш барои ғоиб аст, 6 таш барои мухотаб аст, 2 таш барои мутакаллим ва 14 та мудориъ дорад ва 6 таш барои ғоиб аст, 6 таш барои мухотаб аст, 2 таш барои мутакаллим. Ана ҳамин гапа гуфтисай. Мега ки ва дигар абвоби панҷгона ҳам бар ин қиёс бувад. Бар ин қиёс ҳамин чизе ки баён кардем. Хоб, акнун бибинед чӣ мега. Боби дуюм ак баён мега. Боби якума гуфтем, боби дуюм. Боби дуюм чи аст? Боби дуюм дараба, дарабо, дарабу то охир гуфтааст. Дараба, дарабо, дарабу то охир, яъне 14 сиғаашро бугу. Бибин, дараба, дарабо, дарабу, яъне дар ҷае монда мега, алифҳоро қуш кардан мега. Инай ҳарфое ки ба сурх навистагӣ ҳастум, дар до, дореу бе, ана ҳамонҳоро қуш кардан бигиред. Дараба, дар инҷа ҳеҷ қуш намекунем. Дарабо, алифа қуш мекунем. Дарабо, дарабу, ҳар динро ҳамроҳ мекунем. Дарабат, дарабато, дарабна, дарабта, дарабтумо, дарабтум, дарабти, дарабтумо, дарабтунна, дарабту, дарабно. Дараба зад ва як мард дар замони оян, дар замони гузашта. Инра дигар тарҷумаша хитон баён кард, чиро ки дар бидон гирифта будем. Хоб, боби дуюма баён кард. Баъд боби то охир алима, алимо, алиму мегӯяд. Акун боби чанде алима? Боби чаҳорум. Боби дуюма гуфт, боби чаҳорумра бибинед, бо ҳамин корро бикунед. Алима, алимо, алиму, алимат, алимато, алимна, алимта, алимтумо, алимтум, алимти, алимтумо, алимтунна, алимту, алимно. Алима яъне донист вай мард дар замони гузашта. Боқӣ монда тарҷумаҳош барои шумо маълум аст. Хоб, то охир гуфт. Акнун баъдаш бо манааро меорад. Манаа боби чанд аст? Боби се. Боби сеюм манаа, манао, манаъу. Биёред дар инҷа манаа, манао, манаъу, манаат, манаато, манаъна, манаъта, манаътумо, манаътум, манаъти, манаътумо, манаътунна, манаъту, манаъно. 14 сиғаш. Манаа яъне боз дошт, манъ кард. То охир мегӯяд. 14 сиғаша гуфтем. Баъд аз ин ҳасибаро меорад. Ҳасиба боби чанда? Боби шаш. Ҳасиба, ҳасибо, ҳасибу. Бибин, ҳасиба, ҳасибо, ҳасибу, ҳасибат, ҳасибато, ҳасибна, ҳасибта, ҳасибтумо, ҳасибтум, ҳасибти, ҳасибтумо, ҳасибтунна, ҳасибту, ҳасибна. Ҳасиба яъне ки ҳисоб кард. Хоб, то охир мегӯяд инро ҳамчунин. Ана акнун охирин боба меорад. Шаруфа, шаруфо, шаруфу. Боби шаруфа боби чанда? Боби панҷум. Шаруфа мо шумо дар 22 боби сарфи да ҳасуна ра хонда гирифтем дар боби 5. Ҳасуна ва шаруфа ва карума инҳо ҳам аз боби чанде? Боби 5. Ин соҳиби китоби сарфи Мир шаруфа ро овардааст. Акнун бибинед: шаруфа, шаруфо, шаруфу, шаруфат, шаруфато, шаруфна, шаруфта, шаруфтумо, шаруфтум, шаруфти, шаруфтумо, шаруфтунна, шаруфту, шаруфно. Шаруф, шаруфа ба маънои чи? Яъне ки бо шараф шуд, бо эҳтиром шуд, бо шарофат шуд. То охир. Акнун феъли модиша чикор кардем? 5 боби сулоси муҷаррада баён кардем. Мегзарем дар феъли мудориъ ва мустақбил. Чун акнун мустақбилшам феъли мудориъи 5 боби боқӣ монда, яъне боби якума гуфтем, боби дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум, 5 боби дигар мондагӣ аст. Ана ҳамун 5 боба мега ба мисли ана ҳамин мешавад. 6 таш барои ғоиб, 6 таш барои мухотаб, 2 таш барои мутакаллим. Хоб, бибинед чӣ мегӯяд. Мегӯяд чун ядрибу дар ҷои янсуру нуну со доре, иё биистад. Ин ё биистад. Дар ҳар як 5 бобда меорем ва ин охирошам биистад. Фақат анами се ҳарфа алиш кардан мегирем. Диққат битед. Янсурура дар ҷош ядри мемонем. Ядрибу. Ядрибу барои боби дуюм аст. Мегӯем ки ядрибу, ядрибани, ядрибуна. Диққат битед. Тадрибу, тадрибани, тадрибу, ядрибна. Тадрибу, тадрибани, ядрибна. Тадрибу, тадрибани, тадрибуна, тадрибина, тадриб, тадрибина. Бале, тадрибина, тадрибани, тадрибна, адрибу, надрибу. Диққат додед? Ана ин 14 сиғаи боби дуюм феъли мудориъ. Баъд аз ин чӣ мегӯяд? То охир гуфт, то охира баён кардем. Яъламу, алима яъламу боби чанде? Боби чаҳорум. Бибинед: яъламу, яъламани, яъламуна, таъламу, таъламани, яъламна, таъламу, таъламани, таъламуна, таъламина, таъламани, таъламна, аъламу, наъламу. Диққат додед? 14 сиға. Яъламу яъне медонад вай мард дар замони оянда. Ядрибу яъне мезанад вай мард дар замони оянда. Ира дар бидон баён карда будем то охир. Хуб, боби 5 то охира гуфтем. Акнун ямнау боби чанд? Боби сеюм. Манаа ямнау. Ямнау, ямнаани, ямнауна, тамнау, тамнаани, ямнаана, тамнау, тамнаани, тамнауна, тамнаина, тамнаани, тамнаана, амнау, намнау. Диққат додед? 14 сиға. Яъне ямнау манъ мекунад вай мард дар замони оянда. Боби чаҳорум. То охир мега. То охирш ҳамчунин баён кардем. Хуб, яҳсибу. Яҳсибу боби чанде? Боби шашум. Боби шашум да соҳиби китоб мегӯяд ки яҳсибу, яҳсибони, яҳсибуна, таҳсибу, таҳсибони, яҳсибна, таҳсибу, таҳсибони, таҳсибуна, таҳсибина, таҳсибони, таҳсибна, аҳсибу, наҳсибу. Диққат додед? Яҳсибу яъне ки ҳисоб мекунад вай мард дар замони оянда. То охир мегӯяд. Яъне 14 сиғаша бугузарем ки фақат сета сета овардагӣ аст, барои ҳам хотир то охир мегӯяд. Акнун охирин боб, боби панҷум, ин овардагӣ, ин охиринаш мегӯяд ки яшруфу, яшруфони, яшруфуна. Бибинед: яшруфу, яшруфони, яшруфуна, ташруфу, ташруфони, яшруфна, ташруфу, ташруфони, ташруфуна, ташруфина, ташруфони, ташруфна, ашруфу, нашруфу. Диққат додед? Яшруфу яъне бо шариф, бо шарофат мешавад вай мард дар замони оянда, бо эҳтиром мешавад вай мард дар замони оянда. То охир мегӯяд. Акнун то охирш мо гуфтем 14 сиғаро. Акнун феъли мудорӣ ба ҳамин ба охир расид. То ба ҳол мо як бобро ки овард феъли мудориро халос кардем. Ҳоло мо шумо таркибу таҷзияша нагуфтем, ҳоло баъдтар меорад. Диққат битиед. Акнун мегӯяд ки фаслун, фасли нав дар расидем. Фаслун, дар фасли нав мегӯяд ки феъли мустақбалро аз феъли модӣ гиранд. Феъли мустақбал, феъли замони ояндаро аз феъли модӣ мегиранд. Яъне ин феъли мудориаро аз ана ҳамин феъли модӣ мегиранд. Пас инро чӣ тавр мегиранд? Диққат битед, ана ҳамонро баён мекунанд. Мегӯяд ки фаслун, феъли мустақбалро аз феъли модӣ гиранд ба зиёдати як ҳарфи аз ҳуруфи атайна. Дар аввалш мега як ҳарфи атайнаро ҳамроҳ мекунем. Атайна не ин алиф, ин т, ин ё, ин нун ҳар чорша агар мо ҷамъ кунем, мешава атайна. Дар бидон гуфта будем, як ҷоя ҷамъш мекунем, мешава атайна. Пас анамин ҳарфҳои атайна, яъне ҳарфҳои мудораатш мегуфтем дар бидон. Ҳарфҳои мудораат, ҳарфҳои мудораатро мега дар аввалш мемонем. Якум кор ба зиёдатии як ҳарф аз ҳуруфи атайна дар аввали вай, дар аввалошон бибинед, ҳарфҳои мудораат дар аввал ҳастанд. Дар ҳамаи 14 та сиғада дар ин аввалошон ҳарфҳоеро ки мебинед, ҳамашон ҳарфҳои чи ҳастанд? Мудораат ҳастанд, яъне ҳарфҳои замони оянда кардани феъл. Ва ин ҳуруфро завоиди арбаа хонанд. Ин ҳамин ҳарфҳои чоргонае ки гуфтем ҳарфи мудораат, баъзеҳо мегӯянд ҳарфи чӣ? Завоиди арбаа. Баъзеҳо бо чӣ мегӯянд? Ҳарфҳои мудораат. Яъне ки номҳои бисёр дорад, аммо мақсад дар ҳамин чор ҳарф аст: алиф, т, ё, нун. Дар аввали ҳамин 14 та сиға ҳамин чорта ҳарф асту бас, аз ин зиёд нест. Хоб, завоиди арбаа хонанд. Ва ин ҳуруф мафтуҳ бошад. Бибинед, мафтуҳ аст, фатҳа, яъне тераби ёраби фатҳай, тера бибин фатҳай, алифа бибин фатҳай, нуна бибин фатҳай, яъне мафтуҳ аст, охириш фатҳа, аввалиш фатҳа дорад. Ҳамин ҳарфҳо охир болошонда чӣ ҳастанд? Ҳарфҳои мудораат фатҳа мегиранд. Хоб, магар дар чаҳор боб, магар мега дар чор боб анетар фатҳа намегирад. Чор бобе ҳаст ки фатҳа намегирад. Мозии магар дар чаҳор боб ки модии он чаҳор ҳарфӣ бувад. Чор бобе ки мозиш чорта ҳарф дорад, ана ҳамун чор боб дар ҳарфҳои мудорааташ фатҳа нестаю чиай? Дамма аст, ба мисли ин дамма мемонандша. Он чор боб кадом аст? Он чор боб ҳамун феълҳое ки феълҳои модишон чорта ҳарф дорад. Он боби чанд мешавад? Се боби сулоси муҷаррад, сулоси мазид аст. Боби ҳафтум акрама юкриму, якриму намегӯ, юкриму, ва фарраҳа юфарриҳу мегӯй, яфарриҳу намегӯй, дутта, ва қотала юқотилу мегӯй, яқотилу намегӯй, се ташид. Ва боби нуздаҳум фар даҳраҷа юдаҳриҷу мегӯй, ядаҳриҷу намегӯем. Чанд ташид? Чорта. Анамин чортаро баён мекунад. Мегӯяд ки магар дар чаҳор боб ки модии он чаҳор ҳарфӣ бувад, мозишон чорта аст, чор ҳарф аст. Ёдтон бошад, дар 22 боби сарфӣ вақте мегуфтем ки мозиш чор ҳарф дорад, мегуфтем, тазаккур медодам, ёдрастон мекардам ки ҳамин гапа дар ёдтон бигиред ки дар илми наҳв дар кормон мешавад. Ин дар илми наҳв акнун дар кор мешавад. Дар ин ҷо ҳозир ин баён мекунад ки он чор боб кадом аст, аммо дар илми наҳв баён намекунад. Мегӯяд мозиш чор ҳарф дорад, бас, ҳамин қадар мегӯяд, халос. Дига бояд худут пай бибарӣ ки боби ҳафт, боби ҳашт, боби нӯҳ, боби нуздаҳ, анамин чор боба дар назар дорад. Хоб, мегӯяд чи аст? Афъала юфъилу ифъолан. Бибин, афъала юфъилу боби ҳафтум, акрама юкриму, фаъала юфаъилу боби чанд? Боби ҳаштум, фарраҳа юфарриҳу, ё дар ин китоб мо хондем саррафа юсаррифу, ва фаъала юфоилу, мо шумо мехондем қотала юқотилу, дар ин китоб хондем ки дораба юдорибу, ҳамин боб аст, ва фаълала юфаълилу, даҳраҷа юдаҳриҷу. Ана ҳамин чор боб аввалошонро нигоҳ кунед ки дамма дорад. Дар аввалошон чи аст? Дамма аст. Бибин, мегӯем ки юкриму, юк юк риму, ёра бинед чӣ дорад? Дамма дорад. Ин ё фатҳа дорад, ин ё чӣ дорад? Дамма дорад. Ё масалан юдаҳриҷу, юдаҳриҷу, диққат битиед, юда ёра бинед дамма дорад, ин ёра бинед фатҳа дорад. Боқӣ монда ду боби дигар шаб, юфарриҳу ва юқотилу, дар аввалашон дар ҳарфи мудораатшон чӣ мешавад? Дамма мешавад. Хоб, ки дар ин чаҳор боб мазмун бошад абадан. Дар ҳамин чаҳор бобе ки гуфтем, боби ҳафт, ҳашт, нӯҳ ва боби нуздаҳ, ҳарфҳои мудораат мега абадан, абадан яъне ҳама вақт мазмун мешавад. Дидед? Ҳама вақт мазмун мешавад. Ҳама вақт яъне чӣ? Яъне дар феъли маълумам мазмумай, дар феъли маҷҳулам мазмумай. Аммо инҳо дар маълум фатҳа доранд, дар маҷҳул баъд ба мисли ин дамма мегиранд. Инро баъдан баён мекунем. Ё дар илми, дар китоби бидон, дар сарф, дар бидон баён карда будем ки чӣ хел феъли маълума маҷҳул мекунад. Ҳарфи мудораатро мегӯяд дамма кун ба мисли ин. Аммо дар инҷа дар феъли дар чор боб абадан ҳама вақт чӣ ҳастай? مفتوح مضموم است، همه وقت مضموم می باشد. خب میگه که در این چهار باب مضموم باشد ابدا. اکنون ابدا معنیش فهمیدیم که همه وقت، یعنی در معلوم و در مجهول. خب و فعل مستقبل به معنای حال و استقبال آید. اکنون این فعل مستقبل را که شما میبینید، فعل های مضارع را، فعل های زمان آینده را، اینها میگه دو معنی دارند. اینها یک زمان دارند، یعنی دو زمان دارند. اینها یک زمان دارند، زمان گذشته خلاص. اما اینها فعل مضارع میگه دو زمان دارد. دقت بدهید، دو زمان. خب او زمان کدام است؟ زمان حال، معنای حال را دارد. مثلا که ینصرو، نصرت میدهد، نصرت داده ایستاده است حالا. حاضر مثلا نصرت داده است، میگه ینصرو. همچنین بگه که در آینده نصرت میتید، یاردم میتید، همچنین میگه که ینصرو. دو زمان، زمان حال حاضر، زمان استقبال آینده. زمان استقبال یعنی که بعد از گپ زدن یک دقیقه پس است، یک ساعت پس است، یک روز، یک ماه، یک سال پس هم باشد، او را استقبال میگن، یعنی زمان آینده. چنان که گویی، میگه چطوره که تو میگویی که انصرو. ببینید انصرو، انصرو، انصرو یاری کنم. صاحب کتاب چی میگه؟ یاری کنم و میکنم. این دو گپ از فارسی دری است، دقت بدهید. یاری کنم یعنی که حالا یاری کرده ایستادم. مثلا من حاضر میگم که اشرح درس، یعنی که حالا من درس شرح داده ایستم، درس شرح داده ایستم، میگم اشرح، یعنی که درس رو شرح داده ایستادم حالا. انا در فارسی چی میگن؟ یاری کنم. کنم یعنی که حالا کرده ایستادم. و میکنم، میکنم یعنی در آینده میکنم. مثلا من میگویم که اشرح درس، اشرح درس نحوی مثلا غدا، شرح میتیم درس نحو رو فردا. پس این اشرحوی من برای زمان چی بود؟ مستقبل بود، برای درس نحو رو فردا یا بعد میگیریم. اما اشرح درس صرفی، شرح میتیم درس صرفی، نه که حالا شرح دادیم، ما و شما حالا در صرف خوندیم. ببینید حال و استقبال، حال یعنی حالا و استقبال یعنی زمان آینده. پس یاری کنم یعنی حالا و میکنم یعنی زمان آینده. و هرگاه در وی لام مفتوحه درآید، اکنون بیان میکند، میگوید که هرگاه در فعل مضارع لام مفتوحه در همین اولش یا لام بمونیم فتحش بمونیم، لام میاریم و فتحه میمونیم، کسره نه، کسره اون دیگر چیز است، اون حالی میآید. لام میاریم فتحه میمونیم، لام مفتوحه درآید، میگوید معنای حال را بود. اگر فتحه را دیدیم معنای فعل مضارع معناش یک زمان در بر میگیره که دو تا زمان نه. اما حاضر می ینصر دو زمانه، زمان حال و استقبال. اما در اولش یک لام بمانم، مثلا یک لام بمانم یا در اینجا جدا بنویسیم، ببین لا ین سرو، لا ین سرو. انا همین لام این دو زمان داشت کو یک زمانش کرد، یعنی زمان آینده. دقت دادید؟ یعنی زمان چی؟ زمان آینده. برام خاطر میگوید که چون لا یضربو یعنی میزند اون یک مرد، یعنی لا یضربو یعنی میزند وای مرد در زمان آینده. لا ینصرو یعنی کمک میکند، یاردم میکند وای مرد در زمان آینده، نصرت میتید وای مرد در زمان آینده. پس همین لام این دو زمانه را یک زمانه کرد که فقط زمان آینده. لام که موندیم نمیگیم که کمک کرده ایستاده است حالا، نه، کمک میکنه در زمان آینده، یک زمانه در بر میگیرد. خب باز چی میگوید؟ میگوید که اکنون دلیل میارد و اینی لیحزننی الآیه، آیت هست میگه از قرآن دلیل میارد، اینی لیحزننی، میگوید مرا لیحزننی، ببین لا داره در اولش، به مثل همین لا، لا یحزننی یعنی غمگین میکند در زمان آینده. ببین لا یحزننی یعنی غمگین میکند در زمان چی؟ در زمان آینده. از کجا فهمید در زمان آینده؟ از همین لا، لا یحزننی. و اگر سین یا سوفه، یا میگه در اول فعل مضارع سین یا سوفه بدروید، سین و سوف، چطور که در علم نحو گرفته بودیم که سین و سوف از علامت‌های فعل مضارع است. در اول فعل مضارع سین یا سین طاقه یا سوف بدرآید، در این صورت چی میشود؟ سین سوف درآید در اول، چون سینصرو و سوف ینصرو، مانند چی؟ مانند سینصرو و سوف ینصرو. دقت بدهید. مثلا میگویم که سینصرو، سینصرو، یا میگویم که سوف ینصرو، سوف ینصرو. ببینید سینصرو در اولش چی در آمد؟ در اول این سین در آمد و در اول این سوف در آمد. همین ینصرو است، لیکن در اولش چی است؟ سوف است. اگر همین هر دو بدروید میگد سینصرو سوف ینصرو استقبال را بود. اکنون معنیش میشه معنای استقبال، یعنی زمان آینده. در این صورت هم یه زمان دارد، زمان آینده، بس زمان آینده، یعنی قریب است که یاری خواهد کرد. معنیش چی میشود اکنون؟ قریب است که اون انسان یاری میکند، اون انسان یاری میکند، یعنی که قریب است که اون انسان یاری خواهد کرد. قریب است یعنی به نزدیکی در آینده یاری خواهد کرد. پس اینها برای چی بوده است؟ قرینه ها میگن اینها را. اون لامی که در اولش در آوردیم یا سین یا سوف، اینها قرینه های هستند که فعل مضارع دو زمان دارد، به یک زمان چیکارش میکند؟ ربطش میتید، به یک زمان معینش میکند. اکنون این فصل هم با آخر رسید. میگذریم در فصل بعدی، همون سخنی که گفتیم تجزیه و ترکیب. انا اکنون حالا ما و شما در همون تجزیه و ترکیب رسیدیم. دقت بدهید، تجزیه و ترکیب بسیار مسئله مهم است، هم در نحو هم در صرف. خب این را ما در بدون بیان کردگی بودیم، اما کوتاه‌ترک در بدون نباشه همین چیزا را ما گفتگی بودیم، اما در اینجا با تفصیل ترک است. دقت بدهید. میگوید که فصلون بدون که الف در نصرا علامت تثنیه مذکر و فاعل فعل است. انا همین نصرا الف دیدید، انا همین الف دو رول بازی کرده است. او دو رول چی است؟ یکم علامت تثنیه است. همین الف بیان کرد که دو کسای یاردم کردگی دو کسان، به همین چیز دلالت کرد. و یکم و دویم ضمیر فاعل است و فاعل انا همین الف است. ما در بدون خواندیم که فعل حدث است، او را محدث می باید، یعنی فعل یک پدیده است، او باید یک اجرا کننده داشته باشد. پس گفت که فاعل او محدث او فاعل اوست. پس محدث او فاعل اوست، انا همین الف فاعل است. یعنی نصرا، نصرا فعل ماضی، انا همین الف فاعل است. این را در در علم نحو با تفصیل میخونم، ولی فقط بدونید که فاعل انا همین الف است، یعنی اجرا کننده. در این نصرا فاعلش نیست، حالا پنهان است، صاحب کتاب بعدا بیان میکند، لیکن در نصرا فاعلش چیه؟ انا همین الف است. دقت بدید. خب این الف دو رول بازی میکنه، یکم علامت برای دو کس بودن بوده، دویم فاعل فعل بوده است. خب میگذاریم در این اینجا چیکار میکند؟ میگوید که و واو در نصرو علامت جمع مذکر و ضمیر فاعل است. ببینید در نصرو میگه این واو را که میبینی، این واو علامت جمع مذکر، یکم علامت جمع مذکر و دویم به مثل این فاعل است، و مثل این چی است؟ فاعل است. دو معنا. اکنون در این کتاب بیان نکرد. این الف هم گفت که الف چی بود نامش؟ الف فارقه. پس این حرفایی که با رنگ سرخ نوشتگی هستم، اینها را ما در بیدا گفتیم اصل باب. اینها اصل باب هستند. این الف علامت تثنیه و فاعل فعل است و اینجا اصل باب است. این واو علامت جمع مذکر و فاعل فعل است و این الف الف چی بود؟ فارقه. خب و توی ساکنه در نصرت علامت تانیث است. این ت را دیدید ساکن داره، نه؟ برام خود تای ساکنه میگن. ایرا ما با تای متحرکه داریم، ببینید تا است حرکت دارد. این تا را نامش تای ساکنه است. میگه تای ساکنه و تای ساکن در نصرت علامت تانیث است. این علامت چی است؟ معلوم است که همین انجام دهنده یک زن است، مؤنث است و ضمیر فاعل نیست، لیکن به مثل این الف این واو فاعل بود، نه؟ Ин т фоил нест, ин ҳарф аст ва бас. Аз ин ҳисоб мо инро мегӯем, инҳо дамир ҳастанд, исм ҳастанд. Ин алиф ва ин вов, алиф, инҳо чӣ ҳастанд? Исм ҳастанд, лекин ин ҳарф аст. Калима гуфтем ба се қисм тақсим мешавад: исм ва феъл, ҳарф. Ин ана ҳамун ҳарф, қисми сеюми калима аст. Ин алиф ва ин вов қисми дуюми калима аст, яъне исм, ин қисми якуми калима исм. Хуб, ва мегӯяд ки ин т фоили насарат нест, фоил нест. Ва алиф дар насарато, ин алифа дидед, дар насарато баъди т алиф, инро мегӯяд ки аломати таънис, аломати таснияи муаннас ва дамири фоил аст. Аломат ранги ин аломати ду кас, ду зан ва фоил аст ҳамчунин, яъне ду маъне дорад: ду кас, аломати ду кас будан ва фоили насара аст. Хуб, ва то аломати таънис аст. Ин те ки мебинед ҳоло дар инҷа ҳаракат дорад, ин ҳамин те аст. Фақат дар инҷа ҳаракат шудем барои алиф сокин дошт, алиф ҳараката қабул намекунад. Барои ҳамин теро овардем дар инҷа, тера ҳаракат додем то ин ки хондаш бишавад. Пас ина диққат кунед ки дар илми наҳв ин фоида метиҳад барои мо. Насарато, ин те ҳамин те аст, фақат дар инҷа мо ҳаракатш додем барои дута сокин барбабар омад. Хуб, баъд аз ин мегӯяд ки ва алиф дар насарато аломати таснияи муаннас ва дамири фоил аст ва то аломати таънис аст. Ва ин тера гуфт аломати таънис аст. Ин ду чиз, аломати таснияу фоили феъл, фоили феъл. Ва нун дар насарна аломати ҷамъи муаннаси ғоиб аст. Ин насарна нуна дидед, аломати ҷамъи муаннас аст, яъне ки ҷамъи занҳо. Ин ҳамин нун аломати ҷамъи муаннас аст. Хуб, ҷамъи муаннаси ғоиб ва дамири фоил аст. Ва ҳамчунин фоили ҳамин насара ин ҳамин нун аст. Ҳамин нун яъне ки дамир асту фоил аст. Фоили чӣ? Фоили насара. Ва тои мафтуҳа дар насарта замири воҳиди мухотаби музаккар ва фоили феъл аст. Акнун дар инҷа тера бибинед, дар инҷа гуфтем тои сокин, дар инҷа тои чӣ мегӯем? Тои мафтуҳ, яъне тое ки фатҳа дорад. Бибинед, фатҳа дорад, забар дорад. Ва тои мафтуҳ дар насарта замир воҳиди музаккарай, замири воҳиди музаккар ва мухотаб, мухотаби музаккар, касе ки дар пешмон аст. Мухотаба маънеш яъне ту ё шумо гуфта гап мезанем, анаминро мухотаб мегӯянд. Ва фоили феъл аст. Анамин те фоил аст. Боз ҳамин те чи аст? Фоил аст. Хуб, ва тои максура дар насартӣ, акнун дар инҷа гузашт, инро баён кард, баъд аз инро баён мекунад. Дар насартӣ мегӯяд тое ки максура аст, ин тои мафтуҳа, ин тои максура касра дорад. Тои максура мегӯяд ба мисли ҳамин аст, яъне ки ва тои максура дар насартӣ замири воҳиди мухотаби муаннас ва фоили феъл аст. Ду чиз аст: замири мухотаб, касе ки дар пешмон аст, ту ё шумо гуфта гап мезанем, ва ҳамчунин фоили чи аст? Фоили насара аст. Ҳамин те фоил ҳаст. Хуб, ва тумо, тумо дута дорем мо, бибинед, ҳам дутагаи музаккар, ҳам дутагаи муаннас тумо дорад. Акнун ҳар дира якҷоя баён мекунад, диққат битиҳед. Ва тумо дар насар тумо гоҳе дамири таснияи мухотаби музаккар, баъзе вақт барои музаккар аст мега, гоҳе яъне баъзе вақтҳо, ва гоҳ дамири таснияи мухотабаи муаннас, баъзе вақтҳо барои ду зан мешавад мега, дамири таснияи мухотабаи муаннас ва фоили феъл аст. Ҳар динҳо фоил ҳастанд. Насарара фоилаш инамин тумо аст. Ин насарам фоилаш чи? Анамин тумо ҳаст. Хуб, ва тум дар насартум, ин тума мебинед, бибинед тум, ана ин тум мега дар насартум замири ҷамъи мухотаби музаккар ва фоили феъл аст. Ду чиз аст: замири ҷамъи музаккари мухотаб, яъне ки бисёрӣ будан дар пешмон, якум, ва дуюм барои ки аст? Дуюм фоили феъл аст, фоили насара ҳаст, фоили насара мебошад. Ва тунна дар насар тунна замири ҷамъи мухотабаи муаннас ва фоили феъл аст. Бибинед, насар тунна, ин туннае ки мебинед, ин тунна ду чиза дар назар дорад. Якум ки барои мухотабаҳои дар пешмон занҳои бисёр бошад, замири, яъне ки аломати мухотаботи бисёр аст, занҳои бисёр. Ва дуюм фоили феъл аст. Бибинед, фоили насара ин ҳамин тунна аст. Фоили насара чи? Тунна. Хуб, ва тои мазмум дар насарту, инҷа бибинед, тои мазмум аст. Бибин, тои сокина, тои мафтуҳа, тои максура, тои мазмума. ضمه دارد، برای خاطر مضمومش میگن ضمه دار. همین تای مضموم میگه در نصرتو ضمیر واحد متکلم است، برای واحد گپ زننده، خواه مؤنث مذکر خواه مؤنث، یعنی که همون گپ زننده مرد باشد زن باشد تو میگه نصر تو، یعنی یاری کردم من. در برام خود در ویدیو میگفتیم یاری کردم من مرد یا زن میگفتیم، یعنی که مرد و زن یک خیل میگوید. و فاعل فعل است، همین تو با فاعل چیه؟ نصره هست. و نا در نصرنا، اکنون نایی که در اینجا میبینید در نصرنا میگوید این نا ضمیر متکلم با غیر است. ما در بدون میخوندیم که ضمیر متکلم مع الغیر است، اون مع کلمه عربی است، اما با غیر است این کلمه فارسی است. یعنی که این نا متکلم مع الغیر است، یعنی دو کس یا زیاده دو کس باشد گفته بودیم. تثنیه خواه جمع دو کس باشد یا جمع باشد بسیاری، خواه مذکر خواه مؤنث، مردا باشند یا زنا باشند، همین طور گپ میزنن نصر نو. و فاعل فعل است، و فاعل فعل است، همین نو فاعل چی است؟ نصر است. دقت دادید؟ اکنون میگردیم به این دوتا، این دوتا که در جا ما فاعلش بیان نکردیم. ببینید اینها گفتیم فاعل هستند، این به حرفای سرخ میبینید، غیر از این باقی مونده حرفای سرخ میبینید، رنگ سرخ نوشتگی حرفا فاعل هستند. اما در اینجا ببین فاعل ندارد، یا اینا گفتیم فاعل نیست. پس این دو طرف فاعلش کجا ده هست؟ انا همین را بیان میکنم. میگوید که فاعل نصره و نصرت، این دو طرف میگه فاعلش شاید که ظاهر باشد، شاید که ظاهر باشد، یعنی در بعضی جا ظاهر میشود. مانندی مثالی من می نویسم که نصره، ببینید نصره، نصره زیدون مثلا، یا کمکت زید. ببینید همین زیدون چی شد؟ فاعل شد. نصره زیدون. گاه میگه چی است؟ ظاهر باشد، چون نصر زیدون خوشم نوشتگی است. و نصرت هندون در دویمش فاعلش چی میشود؟ نصرت، نصرت هندون، یعنی که هند کمک کرد. ببین در اینجا فاعلاشون چی شد؟ ظاهر شد، یعنی دیده میشه. ببینید ظاهر است. اکنون میگوید که شاید که ضمیر مستتر باشد. بعضی وقتا میگه با همینا ضمیر مستتر میشوند. ضمیر مستتر به مثل چی؟ دقت بدید. مثلا این زید در اینجا بود، اینجا میارمش، میگم که چی؟ زیدون، زیدون، این زید از اینجا میگیریم. یا هند اینجا میارم اول، هندون، این هند از اخیرش میگیریم. اکنون زیدون نصره در اینجا در ضمیر فاعلش مستتر است. در این هندون نصرت همچنین ضمیر فاعلش چیه؟ مستتر است، یعنی که پنهان است. ببین چم گفتگی است که شاید که مستتر باشد. مستتر یعنی در تحت همین نصره پنهان است، در تحت نصرت پنهان است، بجا شدگی است. خب میگه چون زیدون نصره، ببین زیدون نصره یعنی که هو، اینجا تا هو دارد، برمیگرده به زید. هندون نصرت یعنی که کی؟ هیا، هیا یعنی وی، هو وی، وی مرد، هیا وی زن. ببینید فاعل نصره هو مستتر، فاعل هندون نصرت، نصرت فاعلش هیا است که مستتر در پشتش پنهان شدگی است. دقت دادید؟ ای هیا یعنی که نصره، زید نصره ای هو، و زید نصرت ای، و هند نصرت ای هیا. دقت بدید یک چیز دیگر، یک آدم ما را بگوید که حالا اینجا در زید در اول بود در آخر بود، میگفتیم که فاعل نصره. آیا میشود که همین زید ما باز بگیم فاعل؟ میگیم نه. چرا؟ زیرا اینکه فاعل پیش ای فعل نمیآید. بعد فعل بود بله فاعلش میگفتیم، اما پیش ای فعل که گذشت فاعلش نمیگیم دیگه. پیش از فعل دیگر فاعل نمیشود، فاعل بعد فعل میآید. برای خاطر در اینجا در علم نحو میخونیم که زیدون مبتدا و نصره جمله فعلی خبر زیدون میشود، هندون مبتدا و نصره جمله فعلی خبر هندون میشود. اما در اول نصره فعل بود و فاعل جمله فعلی بود، اما اینا فقط جمله را نامش فرق میکند که میگن جمله اسمی. خب اکنون فعل ماضی را تجزیهش به آخر رسید. دقت دادید؟ یک یک تا بیان کردیم، گفتیم این حرفای با رنگ سیاه نوشتگی هستند، اینها اصل باب هستند. Ва ин ҳарфҳое ки ғайр аз ин боқӣ монда, ҳарфҳои ба сирх навистагӣ ҳастанд, инҳо фоил ҳастанд, замири фоил ҳастанд. Ва ине ки ҳаст, ини чӣ рола бозӣ намекунад, аломати чӣ аст? Халос. Пас мо метавонем бигӯем ин қатъи ин ҳардаш аломат ҳастанд. Ин т ва ин алиф аломат, насарура алифаш, насарат ин теш аломат ҳастанд. Инҳо дамир нестанд, яъне исм нест. Акнун халос кардем мо чиро? Феъли модиро. Пас биёед мегзарем ба феъли мудориа. Боз феъли мудориа таркибу таҷзия мекунем. Ба мисли ки ҳозир феъли модиро кардем, феъли мудориа ҳамин корро мекунем. Мегӯяд ки ва ё дар янсуру ҳарфи истиқбол ва аломати ғайбат ҳаст. Ё ки дар аввал дидед ҳарфи истиқбол, яъне ҳарфи мудораат ва ҳарфи чи аст? Ҳарфи истиқбол ва аломати ғайбат аст. Аломати ғайбат яъне ҳамин далолат мекунад ки ҳамон касеро ки мо хабар додаистем дар борааш, ӯ дар пеши мо нест. Диққат додед? Аломати ғайбат маънаш ҳамин аст, яъне ки ҳамон одам дар пеши мо нест. Ай номи ӯ гап задаистем, ӯ қатъи мо нест. Анамира мегӯянд аломати чи? Ғайбат, яъне ки дар пеши мо нест. Ва ё дар янсуронӣ, акнун дар иш гузашт. Ин ё ҳарфи чӣ будааст? Ҳарфи мудораат ва аломати ғайбат. Ду чиза дар ёдтон бигиред дар бораи ё. Ва янсуронӣ дар чӣ мегӯяд? Мегӯяд ва янсуронӣ ва ё дар янсуронӣ низ аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол аст. Акнун инҷа ҳамон чиза бигед. Аломати ғайбат ва ҳарфи чӣ? Истиқбол. Яъне ки барои одаме ки дар бораш гап задем, дар пеши мо нест ва замони оянда дар ҳамин ҳарфҳо бурдааст. Барои хотир мо гуфтем ҳарфи мудораат, яъне ки ҳамин насарара ҳамин дар аввалаш даромад, замони оянда кард. Набошад ин насара замони гузашта буд. Диққат додед? Акнун янсуру ин ё бо ҳамун гап. Хоб ва ҳарфи истиқбол ва алиф аломати тасния. Акнун алиф чи аст? Алиф аломати тасния аст. Аломати ду кас будани анҷомдиҳанда, ёрдамкунанда, масалан янсурони, ёрме ки вайҳо ду кас. Ана ҳамин алиф аломати тасния аст ва фоили феъл ҳам ҳамин аст. Ва дамир ва алиф аломати таснияи музаккар ва дамири фоил аст. Ва дамир фоил дар инҷа ҳамин алиф аст. Акнун нун чи аст? Нуна диққат диҳед, дар охираш нун. Ва нун мега дар вай ивади рафъ аст ки дар воҳид бувад. Ин нун дамир нест, ин ҳарф аст. Ивад айнаи танвин аст. Танвин надидед, ба ҳарфи сурх навиштагӣ ҳастам. Инро дар янсуру аломати рафъаш анамин дамма аст. Диққат додед? Дамма. Акнун вақте ки мо янсуронӣ ки гуфтем, ин дамма куҷо шуд? Ин дамма аз байн рафту дар ҷош ҷойнишин нун омад. Инро дар ёдтон бигиред, барои чӣ гапҳоро гуфтесам, вале фоидаша баъд мефаҳмед ки чӣ аст. Бибинед, инро аз байн ки бурдем, дар ҷош ҷойнишин нун омад. Барои хотир мегӯем нун ивад ани рафъ, аломати рафъ, ивад ани рафъ. Хоб, яъне янсуру, яъне янсуру, яъне ки янсуру ивади рафъ аст гуфт, яъне янсуру да, яъне даммае ки дар янсуру дар ре ҳаст, ҳамура дар назар дорад. Ё дар янсуруна низ аломати ғайбат аст ва ҳарфи истиқбол. Ё ки дар инҷа мебинед бо ҳамун ду чиз, аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол, ҳарфи мудораат. Хоб ва вов дамири ҷамъи музаккар ва фоили феъл аст. Ин вове ки мебинед аломати ҷамъи музаккар аст, боз чи аст? Фоил аст. Инам фоил буд, инам фоил аст. Ва нун чи? Нун ивад ани рафъи бо ба мисли ҳамин. Ин бибинед дамма дошт, дар инҷа ҷамъда, дигар ин даммаро намегӯем ки ҳамин дамма аст. На, даммаи эъробӣ бояд дар охир биёяд. Ин ре охир нест, баъдаш вов аст. Аз ин ҳисоб ҳаракати охири калима янсуруна дар инаи нун аст. Ана ин нун ҷойнишини чи аст? Ҷойнишини ҳамин дамма аст. Дар ин ҷои нун ҷойнишини ин дамма аст, ин нун ҷойнишини ин дамма. Диққат додед, дар янсурие ки ҳаст ҷойнишини ҳамун аст. Ва нун дар вай ивади рафъ аст. Ин нунора ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд? Ивади рафъ. Ивади рафъ, яъне ҷойнишини ин ҳамин рафъ. Ва нун дар вай ивади рафъ аст ки дар янсуру, бибин дар янсуру дар охири дамма ки ҳаст, мега ин нун ивад ҳамина чӣ тавре ки баёнаш кардем бувад, ин дамма ки ҳаст барои муносибати вов аст. Ва ин даммае ки дар ре мебинем, ин янсуру, ин дамма барои муносибати чӣ будааст? Барои муносибати вов. Ин дамма барои муносибати вов аст, барои мувофиқат ба вов кардан. Ин фатҳа барои муносибати чӣ аст? Алиф аст. Инҳоро дар зеҳнтон бигиред. Ин дамма барои муносибати вов аст, ин фатҳа барои муносибати алиф. Охираш дар асл чӣ буд? дар асл дамма буд. Диққат додед? Ва то дар тансуру дар дуюмаш гузаштем ака. Тансуру ва тое ки дар аввалаш мебинем, ин ҳам ба мисли ҳамин ё аст. Ҳарфи чи аст? Ва то дар тансуру ва тансуронӣ, ва то дар тансуру ва тансуронӣ, ин ду тара баён кардааст. То ин, то ин, ин то ҳардуш аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол аст. Ҳаминҳо далолат мекунад ки ҳамин ёрдамкунандаҳо чӣ ҳастанд? Аломати ғайбат аст. Аломати ғайбат яъне ки набудан, набудани мард, набудани зан, яъне ки дар пеш мо нест. Якум ва ҳарфи истиқбол аст. Дуюм барои замони оянда аст. Ана ҳамин тео феъла ба замони оянда гардондан. Хоб ва алиф аломати таснияи муаннас ва дамири фоил аст. Алифе ки дар инҷа мебинед, дидед, ин алиф аломати чи аст? Аломати тасния ва фоили феъл аст ва ин нун ба мисли ин нун ивади рафъ аст. Рафъ дидед дар инҷа? Ин нун ба мисли ҳамин аст. Нунҳо ҳардуш як чиз ҳастанд. Инро мо дар илми наҳв аз мо амсилаи хамса гуфта хонда будем. Хоб ва тасния муаннас ва дамири фоил аст. Ва нун ивади рафъ аст ки дар воҳид бувад, яъне дар тансуру. Тансуру дар даммаро диде, ин нун ҷойнишини ҳамин аст. Ивад аз ҳамон омадагӣ аст. Ва ё дар янсурна аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол аст. Ёе ки дар янсурна мебинем, ин ё ҳарфи чи? Ҳарфи ғайбат ва истиқбол. Яъне ки ду чиза, аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол. Яъне аломат аст ки барои замони оянда ва ҳамчунин барои истиқбол. Ғайбат яъне ки дар пеш мо нест, истиқбол яъне ки замони оянда. Ва нун дамири ҷамъи муаннаси ғоиб ва фоили феъл аст. Ва нуне ки мебинед, ин нун ба мисли ин нунҳо нест, иваз аз раф нест. Ин нуна барои хотир ба ҳарфи сурх навиштагӣ ҳастам, ба ранги сурх, то инки бифаҳмед ки ин нун дамири ҷамъи муаннас ва фоили феъл аст. Якум дамири ҷамъи муаннас аст, дуюм чи аст? Фоили ин ҳамин янсуру аст. Янсура фоил ан ҳамин нун ҳаст. Хоб ва то дар тансуру, ин иҷода гузаштем аку тансуру, тое ки дар аввалаш мебинед, ин те мега ҳарфи истиқбол, аломати хитоб ва ҳарфи истиқбол аст. Аломати хитоб ки кас дар пешит аст, яъне ту шумо гуфта гап мезанем, ё ки ҳарфи истиқбол яъне ки барои замони оянда гардондани феъл аст. Дар вай анта мустатир аст. Дар таҳти ҳамин тансуру ё та инҷа анта пинҳон шудагӣ, чӣ ки дар насара инҷа навистем ки пинҳон шудагӣ аст, инҷа дам якта анта чӣ шудагӣ? Пинҳон шудагӣ аст. Фоилиш пинҳон аст. Доиман ки фоили феъл аст. Яъне ки доиман, яъне мешавад ки дар болои доиман шумо бинед ки воҷибан, яъне воҷиб аст пинҳон карданаш. Аммо дар боло гуфтем ки ҷоиз аст зоҳир карданаш, гуфтем гоҳе зоҳир меяд ва гоҳе мустатир. Аммо дар инҷа дам зоҳир тамоман намеояд. Тансуру анта ҳама вақт мустатир, воҷиб аст, бояд пинҳонаш кунем, ошкор карданаш ҷоиз намебошад. Хоб ва то дар тансуронӣ аломати хитоб, бибинед, тое ки дар тансуронӣ аст аломати хитоб ва ҳарфи ғайбат аст, аломати ғайбат ва ҳарфи истиқбол аст. Диққат додед? Ва то дар тансуронӣ аломати хитоб аст ва алиф дар вай аломати таснияи музаккар ва дамири фоил аст. Ин алиф ба мисли ин алифҳо фоили чи аст? Тансуру аст. Фоили тансуру аст. Хоб ва то дар тансуронӣ аломати хитоб ва алиф дар вай аломати таснияи музаккар ва замири фоил аст ва нун ивади рафъ аст ки дар тансуру бувад. Бибинед, ва нуне ки дар инҷа мебинед, ва нуне ки дар инҷа мебинед, ин ивад аз ин рафъ аст. Ин нун иваз аз ин рафъ ба мисли инҳо. Чӣ ки ивад аз ҳамин буд, ин нунам ба мисли ҳамин ивад аз ҳамон аст. Иваз аз дар тансуру ки ҳаст ҳамин аст. Хоб то дар тансуруна аломати хитоб аст ва ҳарфи истиқбол. Тое ки дар тансуруна мебинед аломати хитоб ва ҳарфи мудораат аст ва вовро баён мекунад. Акнун мегӯяд ки ва вов дамири ҷамъи музаккар аст, ин вов дамир аст ва фоили тансуру аст. Ин нун чи аст? Нун ивад ани рафъи ани дамати фил муфрад. Бибин, нун ивад аз чи аст? Ивад аз рафъ аст ки дар воҳид бувад ва ин дама ки ҳаст барои муносибати вов аст. Дамае ки дар ре мебинем дар инҷа барои муносибати чи аст? Вов аст. Чӣ тавре ки дар инҷа гуфтем, ба мисли ҳамин барои муносибати вов аст, барои мувофиқат осон хон шудани ҳарфи вов. Чунон ки гуфта шуд, чунончи ки гуфта шуд, яъне ки дар ин боло баён карда будем, ҳамонро гуфтест ки чунон ки гуфта шуд. Дар янсурна, дар янсурна мега ҳамин гапа мо баён карда будем. Ва то дар тансуру, ва тое ки мега дар тансуру, ва тое ки дар тансурина, тансурина, ин тое ки дар тансурина мега ҳаст, ин барои чи аст? Аломати хитоб аст. То ба аломати хитоб аст ва ё дамири воҳиди мухотабаи муаннас ва фоили феъл аст. Ва ёе ки мебинем, ира номаш ёи мухотабаи муаннас ва фоили феъл аст. Чӣ тавре ки дар инҷа алиф, ин вов, бибин ин алиф, ин нун, ин вов, ин алиф, ин ё фоил ҳастанд. Инҳо инҳо чӣ ҳастанд? Фоил ҳастанд. Аз ин ҳисоб диққат битиҳед. Ва ё дамири воҳиди мухотабаи муаннас ва фоили феъл аст. Ва нун ивади раф аст ки дар воҳиди музаккар будааст. Ва нуне ки дар инҷа ҳаст, мебинед ин нун ивади рафе ки дар муфради музаккар да ҳаст. Ин муфради музаккар дамма дорад, ин нун ҷойнишини ҳамин аст. Диққат додед, ҷойнишин аз ҳамон аст. Ва тое дар тансуронӣ, тое ки дар аввалаш мебинем, ҳамон ҳарфи хитоб аст. То дар тансуронӣ мухотаби аломати хитоб ва ҳарфи истиқбол аст. Ва алиф аломати таснияи муаннас, ду кас будани занона, ва дамири фоил аст, бо дамир аст, ҳам барои ду кас далолат мекунад, ҳам фоил ҳастанд. Ва нун ивади раф аст. Инро борҳо гуфтем, нун дар ивади рафе ки мебинед, нун ивад аз ҳамун аст ки дар воҳиди музаккар будааст. Дар воҳиди музаккар чӣ тавре ки дидем, ана ҳамун аст. Ва то дар тансурна, ва тое ки дар тансурна мебинем, ин те, те чи аст? Теи мухотаб аломати хитоб, тансурнаи мухотаб аломати хитоб ва ҳарфи истиқбол, аломати хитоб аст ва ҳарфи истиқбол аст. Ва нун замири ҷамъи муаннас ва фоили феъл аст. Ин нун ивади рафъ нест. Ин нун ба мисли ин нун чи аст? Дамир ҳастанд. Инҳо ҳар ду нунҳо дамир ҳастанд, дамири ҷамъи муаннаси мухотаб. Хоб, ва фоили феъл аст. Фоилҳошон аст. Чӣ тавр гуфтем? Тансуру фоилаш, тансура фоилаш чи? Ана ҳамин нун, фоилаш ҳамин нун аст. Ва ҳамза дар ансуру, дар инҷа гузашт, ҳамзае ки дар инҷа мебинем, мега ансуру, ин ҳамза ҳамзаи чи аст? Мегӯяд ки ҳамза дар ансуру аломати нафси мутакаллим аст, барои худи гапзананда аст, барои худи гапзананда аст. Ва ано дар вай мустатир аст. Дар инҷа ансуру ки феъл аст, фоилаш киҷода аст? Дар пушташ пинҳон аст. Дар таги ҳамин як калимаи ано гуфтани пинҳон аст, ки яъне ман кӯмак мекунам, ман дар таҳти ҳамин чи аст? Мега пинҳон аст, мустатир аст. Доиман, чӣ тавр гуфтем? Доиман яъне воҷибан бояд пинҳон бошад, ошкор намешавад гуфт ки ансуру ана, ансуру ана, ин маъно дигар ҳаст ё ки ба дигар мақсад аст. Аммо ансурура фоилаш бояд дар таҳташ чӣ бошад? Пинҳон бошад. Воҷиб аст пинҳон кардан, чӣ тавре ки дар тансуру баён кардем ки фоили феъл аст. Ана ҳамун аное ки дар таҳти ин ба ҷо мешавад, ҳамун фоили ансуру аст. Ва нун дар нансуру, акнун охираш нун дар инҷа ҳаст. Ин нун барои чи аст? Ва мега нун дар нансуру аломати мутакаллим маъал ғайр, аломати мутакаллим гапзананда бо дигар кас, яъне ду кас, зиёда аз ду кас, хоҳ музаккар хоҳ муаннас, мардам бошад нансуру, бисёрӣ бошад нансуру меган, занам бошанд бисёрӣ бошад нансуру меган, хоҳ тасния хоҳ ҷамъ, ду касам бошанд нансуру меган, ай ду кас зиёдам бошанд нансуру меган. Диққат додед, ин нуна истифода мебаранд. Ва наҳну дар вай мустатир аст. Дар таҳти ин акнун дар инҷа якта наҳну пинҳон аст дар таҳти нансуру. Фоили ана ҳамин нансуру, ана ҳамун наҳнуе ки пинҳон аст, ана ҳамун наҳну мебошад. Доиман воҷиб аст. Бибинед, акнун дар инҷа, инҷо, инҷо, яъне тансуру дар мухотаб, мухотаби музаккари муфрад, ансуруи мутакаллим, нансуруи мутакаллим, инҳо да мутакаллим маъал ғайр, дар инҳо дамир мустатир аст, воҷибан бояд пинҳон карда шавад. Ошкор карданаш ҷоиз ва дуруст намебошад. Аммо фоили янсуру, акнун ду тара фоилоша баён накардем, инра баён кардем ва инҳоро фоилоша баён кардем. Аммо ин дута янсуру, тансуру, муфради музаккару муфради муаннаси ғоибро баён накардем. Ҳамонро баён мекунад ки мегӯяд ки янсуру дар тансуру, янсуру ва тансуру шояд ки зоҳир бошад. Дар инҷа ба мисли инҷа гуфтем ку зоҳир мешавад و پنهان میشد به مثل همون است. ینصر هو یا ینصر زیدون فاعلش میشود که آشکار شود. شاید که میگه چی باشد؟ ظاهر باشد، مانندی ینصر زیدون، یعنی نصرت میتید زید یا کمک میکند زید. و تنصر هندون، کمک میکند هند. ببین ینصر برای مذکر است، زیدون میگوییم، پس زیدون فاعلش است. تنصر زن که هست چی میگیم؟ هندون، یعنی نام زن هند که است تنصر میگیم. اکنون در آشکار بودن در اینجا نام میمونیم. اکنون مستتر چی طور است؟ میگه که و شاید که مستتر باشد و شاید که همین فاعل ینصر و تنصر هم مستتر باشد، پنهان باشد. مانند چی؟ مانند زیدون ینصر. زیدون چی؟ ینصر. دقت بدید، مثلا زیدون ینصر یا که هندون، هندون تنصر. اکنون زیدون، زیدون ینصر، زیدون در اینجا گفتیم فاعل ینصر نیست. برای چی؟ برای پیش از فعل آمدگی است. این فعل است پیش از فعل. در اینجا در ینصر را فاعلش ضمیر مستتر است، یعنی که چی؟ هو. در اینجا هندون تنصر، هندون فاعل تنصر نیست. چرا؟ زیرا که پیش از فعل آمدگی است. فاعل باید بعد فعل بیاد. پس در اینجا تنصر را فاعلش ضمیر مستتر است، یعنی هي. دقت داده؟ یعنی هي. به مثل که در نصر بیان کردیم به مثل همون است. صاحب کتاب گفت که زید ینصر ای هو، هند تنصر ای هي، یعنی که هي در تحتش پنهان است یا که هو در تحتش پنهان است. اکنون با همین ترکیب و تجزیه فعل مضارع هم با آخر رسید. ترکیب و تجزیه فعل مضارع هم با آخر رسید. دیگه باب‌ها را شما خودتون دیگه به مثل همین میتونید که ترکیب و تجزیه بکنید، یعنی تجزیه قسم قسم جدا کرده یک تا یک تا چیکار کنید؟ بیانش کنید. این فصل هم به آخر رسید و یک فصل دیگر هم بعد از این میگیریم. با این درس امروزه رو به پایان میرسانم. درس کمی طولانی تر شد، معذرت میخوام، اما باید این فصل هم بگیریم که مربوط به همین مسئله فعل مضارع است. ببینید چی میگوید؟ میگوید که فصلون. اکنون در اینجا رسیدیم فصل نو. در فصل نو میگوید که بدان که چون در فعل مستقبل یا مستقبل حروف ناصبه یعنی ان و لن و اذن و کی درآید منصوب گردد. میگه در اول این همین فعل های مضارع که هست، ما اگر 4 حرف هست، اگر اون 4 حرف بیاریم اون فعل مضارع چی میشود؟ اون فعل مضارع منصوب میشود. دقت بدید. یکمش چیه؟ ان، دومش لن، سیمش اذن، چهارمش کی. دقت دادید؟ کی. ان همین 4 تا کلمه است. یک تا، دو تا، سه تا، 4 تا. و غیر از اینم بعضی حالت‌های دیگه است که او را در نحو میخونیم، اما اینجا فقط همین قدر بفهمید. ان، لن، اذن، کی در اول همین هدا که مونده منصوب میشود. منصوب یعنی چی؟ یعنی این همین دمه فتحه میشود. دقت بدید. مثلا اگر که من بگویم که ان، ان در اینجا موندم ینصرو بود، نه اول پیش از ان، ان که موندم اینجا چی میشود؟ ینصره. دقت داده؟ ان ینصره، ان ینصره. این صاحب کتاب ان همین گپا گفته است. اول بار بیان میکنم پس کتاب میخونه. ببینید ان ینصره در اینجا آخرش تغییر داد و این ان ینصره در اینجا بونیم چیکار میکند؟ این نون گفتیم ایواد از رفع از کو، ایواد از ضمه اینجا بود کو. وقتی که ان در اینجا آوردیم ان همین نون از بین میبرد، نون دیگه پاک نابود میشود. پس میشود چی؟ ان ینصرا، آخرش الف، ان ینصرا. در اینجا چی؟ در اینجا همچنین نون از بین میره. برای نون گفتیم ایواد از رفع، اینجا در رفع فتحه که شد نون از بین رفت. ان ینصرو بعد الف میمونیم. این الف نومش چیه؟ الفی فارقه. الف میاریم که میمونیم. بعد که این نون از بین بردیم الف برای ما در کار است و الف میاریم. الف، الف نومش چیه؟ الفی فارقه. اینجا هم همین کارا میکنیم. ان تنصرا، ان تنصرا، ان تنصران نون از بین میبریم. اکنون در اینجا تغییر نمییابد. در علم نحو ما گفتیم که کلمه معرب میشود مبنی، این مبنی است، تغییر نمییابد. هر چیزی که در اولش بدوزیم این تغییر نمییابد. از این حساب این به تغییر است. ان ینصر نه، همین طور می ایستد، زیرا که این مبنی است. اینها معرب که هستند تغییر مییابند، این مبنی است. خب در اینجا که ماندیم ان تنصرا، ان تنصرا، Нун аз байн бурдем. Ан тансуру, ан тансуру, ин нун ҳам чикор мекунем? Аз байн мебарем, дар ҷояш чӣ мемонем? Як алифи фориқа. Алиф фориқа дар ин ҳар ду алифи фориқа аст. Ан тансурина, ин нун гуфтем аломат аз чӣ аст? Аз даммае ки дар инҷа буд аломат аст. Аки дамма фатҳа шуд, инро чикор мекунем? Нун аз байн мебарем. Нунша аз байн мебарем, ан тансури мешавад. Ан тансура, ин нунам аз байн меравад. Ан тансурна, ин ҳар ду тағйир намеёбад, инҳо ҳар душ мабнӣ ҳастанд, ин бетағйир мемонад. Ан ансура, даммаро мегӯем, дар ҷояш чӣ мемонем? Фатҳа. Ан нансуру буд, ана дар аввалаш мондем, мешавад чӣ? Нансура. Диққат додед тағйиротро. Акн лан ҳам бимонем ба мисли ҳамин. Лан янсура, лан янсура, лан янсуру, лан тансура, лан тансура, лан янсурна, лан тансура, лан тансура, лан тансуру, лан тансури, лан тансура, лан тансурна, лан ансура, лан нансура. Диққат додед? Бо идан ҳам бимонед ҳамин тавр, кай ҳам бимонед ҳамин тавр, охирашон чӣ мешавад? Мансуб мешавад, фатҳа мешавад. Диққат додед? Акнун соҳиби китоба мехонем, мебинем чӣ мегӯяд. Мегӯяд ки фаслун, бидон ки чун дар феъли мустақбал ҳуруфи носиба, дар феълҳои мудоре мегӯяд ҳарфҳои носиба агар бидрояд, яъне ан ва лан ва идан ва кай дарояд, мансуб гардад. Мансуба гуфтем дар муфрад. Акнун диққат диҳед, дар чор ҷо, панҷ ҷода ҳаракат тағйир меёбад. Дар панҷ ҷо ҳаракат тағйир ёфт. Якта, дута, сета, чорта, панҷта. Ира дар ёдтон бигӯед ки дар илми наҳв бисёр фоида дорад. Дар панҷ ҷо ҳараката тағйир медиҳем. Дар ҳафт ҷо нуна ҳазф мекунем. Нуна аз байн мебарем. Як ҷо нуна аз байн бурдем, ду ҷо, се ҷо, чор ҷо, панҷ ҷо, шаш ҷо, ҳафт ҷо. Нуна аз байн мебарем. Панҷ қатъи ҳафт чанд мешавад? 12 та. Ду таи дигаш мон, зеро ки 14 та. Ду таи дигаша чикор мекунем? Ягон корш намекунем. Янсурна, тансурна ба ҳоли худаш меистад. Хоб, чунончи ан атлуба, атлуба, ин соҳиби китоб худаш оварда. Ан атлуба, ансура, мисоли мо, соҳиби китоб атлуба мегӯяд, ва лан атлуба ёки лан ансура, ва идан атлуба, идан ансура, ва кай атлуба ва кай ансура. Чӣ тавр гуфтем ки кадомеша ки моне, охираш чӣ мешавад? Фатҳа мешавад ва мисолаш ба мисоли мо фарқ мекунад. Халос, аммо мақсад як чиз аст. Ва нунҳое ки ивази рафъ соқит шаванд ба насбӣ. Чӣ тавр гуфтем ку дар ҳафт ҷо нунҳо ҳазф мешаванд, соқит шаванд, яъне ки ҳазф шаванд, удалить шаванд, аз байн бираванд ба насбӣ, яъне ки ба хотири ин дамма буд, нунҳо буд, насб ки шуд, фатҳа ки шуд, нунҳо аз байн рафтанд. Нунҳо аз байн рафтанд. Чун лан ятлубо янсуро гуфтем, нун аз байн бурдем. Аслиш ятлубони буд. Лан даровард, ятлубо шуд. Лан ятлубу, аслиш ятлубу набуд. Мо янсуру на. Лана ки даровардем, лан янсуру, нун аз байн бурдем. Лан татлубо, аслиш татлубони буд. Лан ки даромад, нун аз байн рафт. Лан татлубу, татлубани. Бибинед, татлубани, татлубани, ин сета як ҳисоб карда мешавад. Барои хотира гуфтем амсилаи хамсаш мегӯянд. Ва лан татлубу, лан татлуби, бибин, баъди б, баъди ин ё якта чӣ буд? Я нун буд. Нун аз байн рафт. Ба хотири чӣ? Ба хотири насбӣ, ба хотири аломати насб. Ва нун дар ятлубна, акн ду тара баён мекунад. Ва нун дар ятлубна, не, мо гуфтем янсурна ва татлубна, яъне тансурна, ба ҳоли худ, бар ҳоли худ бошад ки тағйир намеёбад. Гуфтем номаш чие? Мабнӣ, яъне шахс шудагиаст, тағйир намеёбад. Дар аввалаш ҳар чизеро ки биёяд, тағйир намеёбад. Аммо инҳо дар аввалаш ҳарфҳои носиба биёяд, фатҳа мешавад, ҷозима биёяд, боз тағйир меёбад, ки соҳиби китоб худаш мегӯяд ки дамири фоил аст, бар ҳоли худ бошад ки дамири фоил аст. Ва агар ҳуруфи ҷоз, бибинед, ин нунҳо тағйир намеёбанд. Барои чӣ? Барои ин нунҳо фоил ҳастанд гуфтем. Аммо ин нунҳо аз байн мераванд. Барои чӣ? Барои инҳо ивад аз рафъ буд. Дар инҷа ки аввал рафъ ки буд, инҳо ивад аз рафъ ҳастанд, барои хотир аз байн мераванд. Рафъ мансуб шуд, инҳо аз байн рафтанд. Аммо инҳо тағйир ки наёфтанд ва дамири фоил ки ҳастанд, дар ҷои худшон мемонанд. Ва агар ҳуруфи ҷозима дар феъли мустақбил дароянд, ҳаракати охираш, бибин, агар ҳарфҳои ҷозимаро ака биёрем, ҳарфҳои ҷозима чӣ ҳастанд? Диққат битед, ҳарфҳои носиба халос шуд, охирша насб кардем. Акнун ҳарфҳои ҷозима чӣ кор мекунад? Диққат битед, ҳарфҳои ҷозима чӣ аст? Ҳарфҳои ҷозима масалан монанди чӣ? Лам, монанди лам. Бибинед, масалан лам, лам дар аввали ҳамин агар бидрояд чӣ кор мекунад? Лам ки даромад, инро мегирем, ана мегирем, дар ҷош чиро мемонем? Лама мемонем. Лама ки мондем мешавад лам янсур. Инро мо шумо аз китоби бидон медонем. Феъли чӣ? Феъли ҷаҳд. Феъли ҷаҳд охираш чӣ мешид? Лам янсур, лам ядриб мегуфтем, ки охираш сокин мекунем. Ана ҳамун чиз аст. Лам янсур охираш чӣ шуд? Сокин шуд. Лам янсура нун ҳазф шуд. Нун ҳазф мекунем. Ин сокин ки шуд, нун аз байн рафт. Ин нун мо гирифтагӣ ки будем, барои ҳамин хотир инҷа аломатгузорӣ кардем, ки нун аз байн мегирем. Акнун мешавад чӣ? Лам янсура. Лам янсуру, инҷа дар нун аз байн рафт. Нун мо пешакӣ гирифта будем. Лам тансур, бибин инҷа лам чӣ мешавад? Сокин мешавад. Барои соҳиби китоб мегӯяд, ки дар 5 ҷо сокин мешавад. Барои хотир мегӯяд, ки ҳаракати охир дар 5 лафз биафтад. Як та лафз ғалтид, ду та лафз, ин сеюмаш, ин чорумаш, ин панҷумаш. Ҳаракатҳо рафтан, ҷоша чӣ омад? Сокин омад. Дидед? 5 ҷода ҳаракат аз байн меравад. Дар ятлубу воҳиди музаккари ғоиб ва татлубу воҳиди музаккари мухотаб. Ятлубу мисоли мо янсуру воҳиди ғоиби музаккар ва и татлубу мегӯяд дар мисоли мо тансуру воҳиди мухотаба ғоибаи муаннас. Хоб, ва татлубу воҳиди музаккари мухотаб ва муаннас ва муаннаси ғоиб, яъне дута тансуру дорем мо. Тансуру дута дорем, дидед? Аз ин ҳисоб як тара зикр кард, ки воҳиди музаккари мухотаб ё ки муаннаси ғоиб, яъне ду чиз. Атлубу, натлубу, ансуру, нансуру. Дар ин 5 ҷо гуфтем ҳаракатҳои охир чӣ шудан? Сокин шудан. Ҳаракатҳои охир сокин шудан. Хоб, ҳикояти нафси мутакаллим ва нунҳое ки ин ду таки ҳикояти нафси чи мутакаллим маъал ғайр аст, ҳаминҳоро баён кардестай. Акнун мегӯяд, ки акнун баён мекунад, ки нунҳое ки ивади рафъ буданд, 7 ҷода гуфтем нун ивади рафъ аст, 1 ҷо, 2 ҷо, 3 ҷо, 4 ҷо, 5 ҷо, 6 ҷо, 7 ҷо. Акин 7 ҷода мега лам ки даромад ё ҳарфҳои ҷозима кадомеш ки бидроянд, ин нунҳо аз байн меравад. Чӣ тавре ки дар носиба аз байн бурдемш, аз байн мераванд, мегӯяд соқит шаванд ба ҷазмӣ, яъне соқит мешавад нишонае барои ҷазм будан, сокин будан, маҷзум будани феъл. Чунон ки лам ядриб, лам ядриба, лам ядрибу ило охир, монанди чӣ мегем? Масалан лама мемонем. Лам, масалан дар ҷа мо соҳиби китоб ядрибуро меорад, мо янсурро мисол меорем. Масалан лам янсур, лам янсуро, лам янсуру, лам тансур, лам тансуро, лам янсурна, лам тансур, лам тансуро, лам тансуру, лам тансури, лам тансуро, лам тансурна, лам ансур, лам нансур. Лама овардем. Акнун ин якта шид. Дуюм мисоле ки меорад соҳиби китоб, ҳарфи ҷозима чи аст? Ламмо аст. Дуюмаш ламмо аст. Ламмо бибинед, ламмо янсур охирша сокин мекунад. Ламмо янсур, ламмо янсуро, ламмо янсуру, ламмо тансур, ламмо тансуро, ламмо янсурна, ламмо тансур, ламмо тансуро, ламмо тансуру, ламмо тансури, ламмо тансуро, ламмо тансурна, ламмо ансур, ламмо нансур. Ба мисли ҳамин дар аввалш фақат ламмо овардем, ҳаракати охираш тағйир кард. Ва баъд аз ин лиядриб, лиядриб, лиядрибо, лиядрибу ломи амра меорад. Мо шумо дар бидон хонда будем ломи амри бо лом. Дар аввалш лом меовардем, ли. Ломаш чӣ буд? Ломаш касра доштак. Ли, ли, лиядриб, лиядриб. Аслан бояд чӣ шавад? Барои мухотаб аст, лекин дар инҷа овардаастш лиядриб, лиядриб, бале, лиядриб барои ғоиб аст. Лиядриб, лиядрибо, лиядрибу, литадриб, литадрибо, лиядрибна, лиадриб, линадриб. Дар бидон мехондем 8 бинои амри болом. Ан ҳамун ин лом дар ҳамун медрояд, пас дар 8 та бинош медрояд, 4 таи боло ва 2 таи поён. Дар 8 бино медрояд ва дар ин 2 та намедрояд. Хоб, تا آخرش میگه بگو، بعدش میگه لا یضرب. اکنون با یک جازمه دیگر داریم، لای ناهیه است. در فعل جهد ما را میخوندیم، نه در فعل نفی، در فعل نهی، در فعل نهی میگفتیم لا یضرب، لا یضربا، لا یضربو بود کو، لا تضرب نزن تو، لا تضرب، لا تضربا، لا تضربو بود کو، نزن، نهی. انا همین لا است، این لای ناهیه است. در اولش میگه بمون لا ینصر، لا ینصر، لا ینصر، لا تنصر، لا تنصر، در به مثل همین میشه. در 5 جا حرکت چه میافتاند، در 7 جا نون ها را میافتاند، در این دو تا یگان تغییرات وارد نمیکند. خب بعد آخرین چیزی که میاره این شرطیه میگن، این را در علم نحو میخونیم چه این شرطیه. این را هم در اولش بونیم به مثل همین میشود. این ینصر، این ینصرا، این ینصرو، این تنصر، این تنصرا، این ینصرنا، این تنصر، این تنصرا، این تنصرو، این تنصری، این تنصرا، این تنصرنا، این انصر، این ننصر. و مثل همین گفته میشود. یعنی این را نامش اینی شرطیه هست. و لام امر میگه اگه تا آخرش بیان که کردیم، این یضربا، این یضربو، این تا آخرش میگه بگو. بعد میگه که و لام امر در 6 صیغه غایب داخل شود. لام امر در 6 صیغه، لامی که این لام امر گفتیم کو، این لام در 6 صیغه غایب داخل میشود. دیدید در 6 صیغه غایب، در بدون گفتیم در 8 جا داخل میشود. میگه در 6 صیغه غایب داخل شود، چنان که گذشت، چنان که بیانش کردیم. اما در اینجا صاحب کتاب فقط 6 تا آورد خلاص. لیکن ما در چی خوانده بودیم؟ در بدون خوانده بودیم که در 8 جا میآید. اکنون میبینیم صاحب کتاب چی میگوید. چنان که گذشت در 2 صیغه متکلم نیز داخل شود. انا اکنون به مثل گپ بدون شد. 6 تا غایب و 2 متکلم همگی میشود چند تا؟ 8 تا. در 8 جا امر لام امر داخل میشود. این نام لام نامش لام امر است. لام امر آخرش اولش چی داره؟ کسره دارد. یا لامی که پیشتر خوندیم در اول فعل مضارع می شود، او لام فتحه دار بود. او را لامش لام ابتدا است. لام ابتدا، این لام فتحه دار بود. این لام لام چیه؟ کسره دار است. این لام لام امر است. این لامی که در اول فعل مضارع می دارد آخرش تغییر نداد، لا ینصرو می گفتیم، او لام لام چی بود؟ لام ابتدا نام دارد. خب نیز داخل شود چنان که لاضرب لنضرب، لاضرب لنضرب به لام امر خطی گفته میشود. پس میشود همگی چند تا؟ 8 تا. و در 6 صیغه امر مخاطب مجهول نیز داخل شود، چنان که گویی لتضرب. اکنون این لام اگر که ما در بدون هم خوانده بودیم که وقتی که امر با لام مجهول میکنیم در 14 صیغه داخل میشود، اما در معلوم فقط در 8 صیغه داخل میشود. 6 تا غایب و 2 تا چی؟ متکلم. اما در مجهول همه 8 چیکار میکند؟ داخل میشود. همون گپای بدون است. برای میخواید را با تفصیل تر بدونید پس برگردید باز به بدون که با ترجمهش در بدون با تفصیل بیانش کردگی هستیم. چنان که گویی لتضرب، لتضربا، لتضربو، لتضربی، لتضربا، لتضرب. نه اکنون 6 تا را بیان کرد مجهولش رو. باز میشه شما خودتون یا بگید لیضرب، لیونصر، لیونصرا، لیونصرو، لتونصر، لتونصرا، لیونصر، نه لینصر، لنونصر. میشود چی؟ مجهولی 14 صیغه مجهولی امری بالام یا میگفت امری غایب. امری غایب، امری بالام، هر دوش در بدون گفته بودیم که یک چیز است. پس این هست درس امروزه ما و شما و اکنون فصل نو سر می شود. این فصل نو به درس آینده میمانیم. پس ببینید برادران، این درسی که حالا ما گرفتیم غالب گپایی که اینجا گفتیم در بدون خواندگی بودیم، اما این گپا را میخواید تفصیلتر و زیادتر، یعنی معلومات زیادتر بگیرید، پس به بدون برگردید اگر که بدون فراموش کرده باشید. اما اگر که بدون در یادتان باشد پس این گپا را دیگر با آسانی و با خوبی